ассалому алайкум дӯстону ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд мошинои нав рӯӣ кардам, ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар омохали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шад дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастад сечкаҳои объёмӣ, Opel Sedan бо нархҳои арзон, ҳастад Daewoo Nexi, BMW бо нархи 10 000 сомон ҳастад, Opel Caravan ҳастад ва дутага Toyota Camry ҳастад ва Toyota Corolla ҳастад ва дигар мошина ҳастад ки бо нархҳои арзон барои шумо қабул кардем ва омода кардем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад дӯстони азиз 1000 рубл баробар аст ба 134 сомону 50 дирҳам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биям ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия медиҳем компания Ака Бекзодро. ин Ака зиёда 10 солаи таҷрибаи корӣ доранд, ки шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро, дачаҳо ва аз территорияи Московский аялобуҷ омада мегиранд ва ба самти Қазоқистон бурда меоранд. таҷрибаи 10 сола зиёдаи корӣ доранд гарантикатӣ. хоб мошиношон мошинои комфортни, чанд навъ мошинои люкс доранд, ки худтон вибрат мекунен, ҳар рӯз рейс доранд. бардор именно ҳар рӯз рейс доранд ва 10 сола таҷрибаи корӣ доранд. агар ки одамои боварӣ намештанд, мо ба шумо тавсия намедодем. компания Ака Бекзод беҳтарин шахс ва шуморо соқ саломат бурда меоранд ва инчунин агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ боша, худашон ҳал мекунанд ва ҳуҷҷатҳои шуморо ҳамаашон ба калам мегиранд, худашон мекунанд ва соқ саломат бурда меоранд. дута рақам ҳастад ки ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дазда ҳам имо ҳам WhatsApp дорад. компания Ака Бекзод марамат шахсоне ки дар Ака бошад, пересечения граница, ина ба шумо тавсия медиҳем, марамат занг занед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яке мошини фурӯшии имрӯза ҳастад ки срочная Toyota Camry DSK. соли бароишаш 2011 сол ҳастад ки сӯишвориш бензини холӣ, объём мотораш 2.5 литра, коробка автомата. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мотор мегӯяд беҳтарин мегӯяд, мотор дар мегӯяд гап нест. коробка мегӯяд 100%, кондитсионер кор мекунад, ходовои кадаги дӯстони азиз 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. хоб мошин полни худ SK тоза мегӯяд, ягон камодӣ надорад. 06 2011 яъне 2011 06 2011 солош. мошин обши ҳамаи навуд комфорт дорад, ҳамаҷош мегӯяд 100%. нархи мошина мегӯяд 126 та мегӯем, бо агар харидори аниқ боша мегӯяд бо муомилаи хуб мегӯяд карда метиҳем. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон мегафон аст, кадоми шумода ки лозим бошад SK марамат занг занед. полни худ американка тоза, ҳамаҷош мегӯяд кор мекунад. метавонед агар харидори аниқ боша, метавонед занг занед, чӣ маълумоте ки мехоҳед ай соҳибаш пурсем. ва дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. имконият бошад силкаи навори моро дар WhatsApp падисаш кунед. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад ки срочная Mercedes-Benz C-класс сечка. соли бароишаш 1995 сол, сӯишвориш бензин, газ, объём мотори 1.8 литр, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, тонировка дорад, 4 та баллон мегӯяд 80%. ҳам тонировка, ҳам ҳуҷҷат мегӯяд 1 сола 4 диска салон тозак, мошин свети сиёҳ. ҳолаташ дар мегӯяд гап нест. нархи мошина мегӯяд 45 та мегӯем, бо муомилаи хуб мекунем ва мошин қарор дорад, айни ҳол дар шаҳри Хуҷанди Бостонидаа. хоб омада билед мегӯяд мошин маъқул шуд, срочно сум дар кора мегӯяд, бо арзон кардан метиҳам дӯстони азиз. баллонош 80%, рақамошон TCL. марамат дигар маълумотҳои пурра ва аниқ аз рақамҳои поямуда. дӯстони азиз, шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан боша, метавонед сурат маълумот ҷода мо рӯй кунед, мо реклама мекунем. фақат дастгиритонро фаромӯш накунед лайка занед. аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим дар комментарӣ нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад ки срочная Boyega Toyota Camry D. соли бароишаш 2009 сол, сӯишвориш газ бензин, объём мотораш 2.4 литр, коробка автомата. сайистани мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат дар. мошин мегӯяд американкаи намедонам XL ба фикри ман, бо хатон ахтон аниқ мекунед. хоб мошин мегӯяд кондитсионераш кор мекунад, 4 та баллон мегӯяд пачка, ходовои кадаги кузов мегӯяд тоза. мошин мегӯяд 1 сола тонировка, 1 сола ҳуҷҷат мегӯяд дорад, 4 диска баллон нав, ҳолаташ мегӯяд соза.
вариантҳои алишам дора мегӯяд, не ки мошинтона мегӯяд қимат ҳисоб накунед, ки мошинтона арзон агар чӣ боша мегӯяд ҳисоб мекунем болоиш пул, яъне ки вариантҳои алиш дора метавонед вариантона мақсад ки пешниҳод кунед. нархи мошина касе ки сум катед мегӯяд нархи мошин 90 тавадон азиз бо муомила дорад ва агар ягон мошина дошта болои мошинто сумам тен мешавад бо хитон мақсад вариант пешниҳод кунед. рақамҳошон мегафон аст, метавонед маълумотҳои пурра аз поёмода гирем. мошинбардор дар шаҳрда қарор дорад. чӣ саволе ки доред, чӣ варианте ки доред, дар рақамҳои поёмода тамос гиред. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон зуд бор раво кунанд, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка ака ёхуба ки борои шуморо аз территорияи Москва ва Московский област қабул мекунанд, ба сатҳи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзо бурда мерасонанд. инчунин ба 25 ноҳияҳои территорияи Хатлонда ки территорияи Кӯлоб, Данғара, Восеи, Фархор, Панҷ, Калхозобод, территорияи Уялӣ, Хӯросон, шаҳри Бухтар, Вахш обшим оварда мерасонанд. якуним компания аст ки ба территорияи Хатлона ҳамаи гӯшаҳош бурда мерасонанд. компания боварӣ, компания чандсолаи таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо соҳу саломат бурда мерасонанд. грузоперевозка инчунин мошинаи майдаам доранд ки мошинаи майда кати бори шуморо рафта аз ҳамун ҷои кор, аз ҳамун ҷои хонатон худашон қабул мекунанд. хоб сета рақамҳо, ҳар се рақамҳошон кор мекунанд ва ҳар сета имо WhatsApp доранд. маромад метавонед ботон роя кунед, агар ягон маълумотша хоҳед фаҳмидан ҳамин рақамҳода занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳанд, маромад тавсия метиҳем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад ки Opel Astra F дар кузови Caravan умберса светои навхали Брисшампанс. соли барои 1997 сол ҳастад ки сӯишфурӯш газ бензина биё мотори 6 простои коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 таблонаи 70-80%, 4 калпак, салон тозак, нашод ҳуҷҷат ва дигар чорш ягон маълумота нагуфтиянд. мошин хай чӣ расход дорад, чӣ плюс дорад, чӣ минус дорад, иша нагуфтиянд. кадомтон агар маъқул карда бошед занг занед, ай соҳибаш маълумотҳои боқӣ мондааша гиред. нархи мошин мегӯяд 28 000 сомонӣ аст. дӯстони азиз, ака чанд қад савдо мекунанд, иша бо худтон тамос мегирем ва мошин дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. рақамҳошон мегафон, нархи мошин 28 савдо дорад. маромад дигар маълумотҳои пурра аз худашон дӯстони азиз ва аз кадом маркаи мошин ки ба шумо лозиме ки мехарен дар комментария номи мошина, солша, аз кадом территория нависед, мо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. лайка фаромӯш накунед ва навора подписаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад ки срочная ВАЗ Приора, молодёжный мошин советский. соли барои 2009 сол ҳастад ки сӯишфурӯш газ бензин биё мотори 1.6 литр, коробка механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин. мотор да мегӯяд гап нест, коробка мегӯяд соз, хоб гидравлика дӯстони азиз, задагӣ пуштагӣ мегӯяд надорад, краскаш мегӯяд созай, мақсад ки уқавқа сарапи намақсад ки надорад дӯстони азиз, хай бо маълумотша мегирен. салон тозака, документош солона, тонировка 3 моҳи дига, кондитсионер надорад, хай дискаҳои 16, электропакет ва дигар чо. мошин мегӯяд дар маркази шаҳрда гаштагӣ, яъне ки мошин фақат мегӯяд дуруни шаҳрда гаштагӣ. нархи мошина мегӯяд 27 мегӯяд, бо муомилаи хубам кардан метавонад. мошин қарор дорад дар шаҳр дӯстони азиз, рақамҳошон мегафон астад. хоб кадометон ки мехарен, чӣ саволе ки дорем, маромад занг занед, боқӣ монда маълумотша гирем. мошин мегӯяд мошини тоза дар дуруни шаҳр гаштагӣ. маромад дигар маълумотҳои пурра аз рақамҳои поёмода. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ ҳастад бардорон ки срочная BMW 3 серия дӯстони азиз, нархи арзон катӣ. соли барои 1998 сол бардорон азиз ки газ бензина биё мотори 1.8 литраи, коробкаш мегӯяд автоматай. мошина намедон расходша нагуфтиянд ки именно чӣ расход дорад, не ки мошина бардор камтар расход дорад. нархи мошин 10 000 сомонӣ аст дӯстони азиз. чӣ расход дорад, иша бо хай тариқи телефон хитон мегирем. мошин айни ҳол дар ноҳияи Файзобод, рақамҳошон TCL, нархи мошин 10 000 аст. мумкин кас мечизи кор дорад, мумкин ягон кори дига, иша ани қадам мегирен. 98 сола BMW 3 серия рақамҳошон TCL аст дар Файзобод. маромад дӯстони азиз, успет кунед, чӣ саволе ки дорем аз худашон гирем. ака мумкин бо арзон кунам, мумкин накунам, метавонем бо маълумоташа аз худашон гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад ки Daewoo Nexi свети сафед. соли барои 1996 сӯишфурӯш газ бензин биё мотори 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои солонаш мегӯяд бучидага дӯстони азиз, хобзадагӣ пӯшидагӣ мегӯяд надорад, фақат ки камтар краска талаба мегӯяд, дигар маҷош 100%. мошин мегӯяд чотка, яъне хеле нахада мегӯяд, мехоҳен краска нахоҳен намекунед. нархи мошина мегӯяд 10500 сомонӣ аст. бо мегӯяд дар назди капоти мошин мегӯяд ягончи муомила мекунед, танҳо дар назди капоти мошин 10500 муомилаш ай назди мошин.
خب رقم‌هاشو در پایین ویدیو هست. کدومش شما که لازم است دوستان عزیز مرامت زنگ زنید معلومات گیرین و نوارا تا آخرش تماشا کنید چون که ماشین ارزان بسیار است. لایک فراموش نکنید زنین. از کدام مارکای ماشین چی نوع ماشینی که می‌خرین در تگ ویدیو منویسید. ما در ویدیو آینده یافتیم اگر جدا کرده پیشکش می‌کنید. لایک خود حوزی زنین فراموش نکنید. میگذاریم با هشتم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است که سروشنا تایوتا کارولا. سال برایشش 2005 سال سویفرش گاز بنزین ابیو موتور 1.5 پرستو اکونومی коробка автомат ماشین میگه در حالت خوبی بهترین قرار دارد. ماشین میگه سوزای زدگی پوشیدگی میگه ندارد. خب پروست میگه سروشنا سوم در کره میگه ماشین دستی میگه ماشین میفروشه. ماشین 4 دیسک خیلی سفید سفید دیگه معلوماتش با طریق تلفن میگیرین. نرخ ماشین میگه 68 تا میگم با سودای خوب کردن میتونه میگه قطعی فرو خریدار و ماشین عین حال در پایتخت. خب رقمش هست مگافون دوستان عزیز چی سوالی که چی کاری که داره میتونه زنگ زنید معلوماتای پوراش از خودشون گیرین. فقط اگر باز تکرار شود ما مهنت میکنیم لایک کنیم خیلی حضور زنید فراموش نکنیم. و دوستان عزیز سیلکای نواری ما رو در واتساپ ایمو تلگرام اینستاگرام تیک توک در کجایی که میتونید سیلکای نواری ما رو پالیساش کنین ما از شما مینداریم. میگذاریم با نه ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است بادران که اوپل استرا اف در کوزیفی سیدان молодежный سویتای بریز شامپانز. سال برایشش 1992 است که سویفرش بنزین خولیا میگه سویبش ابیو موتور 6 لیتر коробка مکانیکای ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین میگه 4 تا بالون پاچ کدار اکومولاتورش میگه نواسای موتور میگه نو کدگی چاشکاش میگه وارد ندارد. همین خیلی سویبش معلوماتش نیسته. 4 بالون نو اکومولاتور نو موتور نو کدگی چاشکاش وارد ندارد. قای ماشین ممکنه کاسمچی کامتر کور دارد. نرخ ماشین بدون 18000 سومانی است. اگه ارزان میکردگیش نگفتن که چند ارزان میشه که نرخ اخیرونش نگفتن تا قصد میخوره میگن سروشنا 90 ساله که نمیدونم سفید رد باشه برای که 92 مثلا که بریز شامپان سفید نداره خیلی ممکن باشه. رقمش رو تیسر است. چی سوالی که داره مرامات سون عزیز خریداری انیق میگه التماس میگه بهوده نورانه که فقط خریداری انیق سروشنا 18000. بعد سون عزیز این بود نوار امروزی ما پیشکش دادم تا ویدیو بعد خدا نگهبانی همه شما.